салом алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ин аст проекти зан ва мард қисми 4. дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки 40 нафар мард зангир аст дар тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳрҳош, на танҳо дар Екатеринбург, аммо духтаро хеле камчин ҳастанд. дӯстони азиз, аллакай духтаро бисёр пайдо шуда истоданд ва мехоҳанд ки бо марде ҳамхона шаванд ки камтарак аз гӯшаву канори эмон бохабар бошанд ва баъзе аз онҳо аллакай аз тоқа будан монда шуданд ва дар ҳақиқат баъзе дигарашон, дӯстони азиз, чӣ ки худатон мефаҳмед, дар шаҳрҳои ғарибӣ 1 солу 2 сол, 3 сол, 4 сол танҳо гаштанам хеле дар бади дили ҷони одам мезанад. дӯстони азиз, ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ин барномаи мо на танҳо дар шаҳри Екатеринбург тааллуқ дорад, балки ба тамоми гӯшаву канори берун аз Тоҷикистон. баъдан мо хостем ки ин барномаро дар Тоҷикистонам паҳн намоем, барои оне ки як бародар пайдо шуд ва гуфт ки дар Тоҷикистонам хеле занҳои танҳо бисёр ҳастанд. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар кадом гӯшаву канори дунё набошед, шумо ба мо муроҷиат кунед. иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки ба ҳамаи шумо аз кадом гӯшаву каноре набошад як касро пайдо кунем ва пешкаши шумо намоем. дӯстони азиз, дар Тоҷикистон аз имрӯз иборатан эълон карда мешавад ки нафароне ки мехоҳанд фарзандои худро ба шавҳар диҳанд, фарзандои худро хонадор кунанд, марҳамат ба мо муроҷиат кунем. падару модаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ва фикр накунед ки ин сирри асрори шумо пеши мардум бароварда мешавад ва шуморо шарманда мекунем. не, бародарони азиз, албатта сирри асрори шумо бароварда намешавад, пешкаши мардумам карда намешавад. аллакай мо як хато накунем, як чанд касро оиладор кардем ва ба мардум нагуфтем, ба мардуме ки мо дар ютуб бояд муроҷиат кунем нагуфтем, танҳо дар аму ватсап гуфтем ки бародаро ҳамин қадр зан ҳаст, ин қадараш аллакай нест шуд. боз ҳаст бародароне ки хабар мекунанд ки тамоман дар бораи мо гап назамон дуюм зан мегирем. ба ҳамин хотир мо намехоҳем ки дар Тоҷикистон эълон шавад, дар ютуб эълон шавад, то ки онҳо бохабар шаванд аз гирифтани зани дуюми мо, барое ки бисёри аз мардои мо дар шаҳрҳои беруни кишвар зани дуюм ба хотири чӣ мегиранд? Ба хотире мегиранд ки баъзеш мегӯяд ки суннати пайғамбар аст, суннат аст, бояд мо гирем. дигараш барои ки мо дар ғарибӣ ба ҳаромиёт даст назанем. сеюмаш ки боз бародароне ҳастанд ки мегӯянд мо аз роҳҳои бад, аз роҳҳои зино баргардем. дар ҳамин Россия зиндагӣ мекунем, ҳангоми Тоҷикистон бурда ҳамроҳи худ мебарем. иншоалло ки мо як ҷо манзил карда метиҳем. бисёриёшон чунин ваъда метиҳанд. дӯстони азиз, дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон, дар тамоми гӯшаи дунё эълон мекунам дӯстони азиз ки проекти мо ҳамаи шуморо иншоалло кӯшиш мекунад ки ёрдам кунад, ба шумо завҷае пайдо кунад, як зани беҳтарин пайдо кунад ки шумо хонадор ва оиладор шавед. имрӯз чӣ хабари нав аст дар проекти 4? хабари нав он аст ки дӯстони азиз, як духтар аз Тоҷикистон мехоҳад ки шавҳари хуб дошта бошад, дар хонаи падар модар аст, як фарзанд дорад. агар шумо дар Тоҷикистон бошед ё ки дар дигар ҷо бошед, хоҳед ки аз Тоҷикистон зан гиред, чунин зан дошта бошед, марҳамат муроҷиат кунем. як духтар аз Тоҷикистон пайдо шудааст, аз кадом ноҳия аст, аз кадом минтақа аст, аз кадом шаҳр аст, мо тамоман кор надорем ва намегӯем ки аз куҷо аст, намепурсем ва расмашонро намегирем. кадомида ки лозим бошад, дар кор бошад, марҳамат номерои телефонашро метиҳем, номерои телефони шуморо он касда метиҳем, дар бораи шумо маълумот гирифта ба вай метиҳем. агар расми шуморо дида шуморо қабул кунад, шумо ба он кас писанд оед,
маҳқул шавед ва худаш албатта ба номерҳои шумо менависад. барои оне ки дӯстони азиз мо ҳозир боз ба ҳама фаҳмонданӣ ҳастем ки апаву хӯҳаро дар хонаи падар модар осон нест зиндагӣ кардан. агар 100 фарзанд азиз бошад тамизаш азизтар аст. шумо худатон барои падару модар фарзанд ҳастед ва фарзанди шумо барои онҳо фарзанд ҳастанд. лекин вақте ки онҳо азоби туро мебинанд, вақте ки онҳо нохушбахтӣ туро мебинанд, онҳам азият мекашанд ва худи шумо. ҳозир агар дар як хона як зан бошад бешавҳар, дар он хона агар келин бошад, ҳичи агар ҳардуяшон апаву хоҳар бошанд, серавно дили шумо дар хай худатон модарони азиз, хоҳарони азиз, апои азиз худатон мефаҳмед. шарт нест ки мо шуморо насиҳат кунем, шарт нест ки мо шуморо ҳамаи историёро мақсад нақл кунем, ягон пешниҳод кунем. шумо худтон ақл доред. мо ягон каса насиҳатгар нестем. мо ягон каса мақсад аз раҳ заданӣ нестем, ба раҳ дуроварданӣ нестем. худованд фақат дуо мекунем ки худованд шуморо барои рост ҳидоят кунад. ва мо он қадар қуввати надорем ки шуморо насиҳат кунем. мо фақат пешниҳод мекунем қабул кунед. марҳамат ба фоидаи худтон, ба фоидаи падару модаратон, ба фоидаи оилаи худатон. марҳамат, то кая дар хонаи падару модар шумо ҳамроҳи фарзандтон зиндагӣ мекунед. камтарак аз хоб бедор шавед. марҳамат, ба мо муроҷиат кунед. қариб 40-48 домод ҳаст. ҳатто баъзеаш тайёр аст ки тоҷикистон рафта шуморо гирифта биёранд ё ки дар тоҷикистон зиндагӣ кунанд. домодое ки дар тоҷикистонанд, марҳамат, муроҷиат кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ин буд қисми 4 мард ва зан. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ҳамчун дӯст бародар ки дар описания поёндаҳам, описания даҳам, комментария да канали навро мемонам. ҳар як хабаре нав шавад, албатта дар ҳамин канал мегузорам. хабари нав чи аст? мо ба шумо мегӯям дӯстони азиз, проекти мо зан ва мард танҳо дар ҳамин канал мешавад ва дар он канал хабарҳои нав мешавад. Привет, дорогие друзья! Добро пожаловать в моем канале. Человек по имени Нуралиев Джахонгир потерял свой паспорт. Гражданин Таджикистана, в город Екатеринбурге. Ему нужен только документы. Все документы, которые у него был, он хочет найти эти документы. Обращался к нам, обещал, что поможет детям, сироты, которые находятся в городе Екатеринбурге и также в Таджикистане. Я обращаюсь к вам, если можете, поделитесь этим видео, чтобы он нашел свои документы. Те люди, которые хотят помочь детей без родителей в Таджикистане, пишите у нас в WhatsApp. Дорогие друзья, кто потерял свои документы, мы готовы вам помочь. Если вы готовы помочь детей, которые нет родителей. Хоть они были в Екатеринбурге, в России, хоть в Таджикистане. Главное, чтобы вы были готовы помочь детьми, которые нет родителей. Сироты они. Спасибо вам за понимание. Поделитесь этим видео. Дорогие друзья, гражданин Таджикистана потерял свой паспорт. Его контакты. Если кто найдет, вознаграждение обязательно будет. Пишите, звоните. Дорогие друзья, всем привет! Гражданин Таджикистана потерял свои документы в городе Екатеринбурге. Прошу всех, кто хочет нам помочь, поделиться этим видео. За информацию о нахождении паспорта обязательно будет вознаграждение. Наши контакты в описании. Привет, дорогие друзья! Добро пожаловать в моем канале. Человек по имени Нуралиев Джахонгир потерял свой паспорт. Гражданин Таджикистана, в город Екатеринбурге. Ему нужен только документы. Все документы, которые у него был, он хочет
найти эти документы. Обращался к нам, обещал, что поможет детям, сироты, которые находятся в городе Екатеринбурге и также в Таджикистане. Я обращаюсь к вам, если можете, поделитесь этим видео, чтобы он нашел свои документы. Те люди, которые хотят помочь детей без родителей в Таджикистане, пишите у нас в WhatsApp. Дорогие друзья, кто потерял свои документы, мы готовы вам помочь. Если вы готовы помочь детей, которые нет родителей. Хоть они были в Екатеринбурге, в России, хоть в Таджикистане. Главное, чтобы вы были готовы помочь детьми, которые нет родителей. Сироты они. Спасибо вам за понимание. Поделитесь этим видео.